агар ҳама чиз дар дунё аз кор монад, ягона чизе ки аз муд намеравад ин ғизост. Ки метавонад ки аз хӯрдани ғизо даст кашад? Агар ғизо нахӯрем, аз гуруснагӣ мемирем. Аммо аз хӯрдани ғизо дида муҳимтар он аст ки шумо чӣ мехӯред. Дар дунё ғизоҳое ҳастанд ки агар онҳоро бихӯред, ҳеҷ бовариятон намеояд. Хӯрда метавонед онҳоро ё ин ки не. Агар ба суханони мо бовар надоред, пас ин наворо то охир тамошо кунед ва худатон қазоват бароред. Ва як лайки дигар дар ин видео бигзоред. Дар канали Некатоб обуна шавед ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. аллакай як моҳ аст ки ширкати Азия Маркет дар хизмати мардум аст ва танҳо дороҳои гиёҳӣ босифатро пешкаши ҳамагон мекунад. Дороҳо барои давои ҳамаи дардҳо, ришу мӯйсарбарорӣ, фарбеҳшавӣ, қавӣ кардани мардонагӣ ва як қатор бемориҳои дигар. Маҳз ба хотири якмоҳагӣ ширкат то 26 октябр тахфифи 10% амал мекунад. Бинобар ин имкониятро аз даст надиҳед. Барои дастрас кардани дороҳо метавонед ба ин рақамҳо занг занед ё тариқи месенҷерҳо муроҷиат кунед. Дастрас кардан ройгон аст ва ҳамчунин тахфифи иловагӣ барои муроҷиат кардан аз канали мо. Хӯрдани қурбоқа. Қурбоқа ғизоест ки барои мардуми Амрико ва Африкои Ҷанубӣ ки ин ғизо барои онҳо таъми хеле хуб дорад. Бале, шояд бо шунидани ин чиз дилбеҳазур шавем, аммо онро дар Амрико, Африко ва Фаронса бо иштиҳои хуб мехӯранд. Махсусан пои он тарафдори зиёд дорад. Хӯрдани қурбоқа зараре надорад, аммо ин ба ҳаҷми он вобаста аст. Яъне агар пои қурбоқа бузург бошад, пас мушкилие нест, аммо агар пои он хурд бошад, пас боиси бемориҳои зиёд мешавад. Ҳатто одамони зиёде ҷони худро аз даст додаанд. Аммо бо вуҷуди ин мардум ҳанӯз ҳам ин ғизоро мехӯранд. Шояд саволе ба миён ояд ки ин қадар ғизои хуб дар дунё вуҷуд дорад, пас чаро мардум маҳз ҳамин чизи зарарнокро мехӯранд? Бояд гуфт ки ин дунёст ва дар он мардуми гуногун бо завқҳои гуногун зиндагӣ мекунад. Агар дар фикри ман розӣ бошед, метавонед дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. Шоҳтут. эҳтимолан бо шунидани ин калима тааҷҷуб кардед, зеро ки ба хотири хӯрдани ин заҳролуд шудааст. Ҳама дар бораи ин мева чизҳои хубе шунидаем, аммо дар таҳқиқоти олимон исбот шудааст ки агар шоҳтут нопухта хӯрда шавад, хатарнок ва ҳатто кушанда аст, зеро ин мева пӯст надорад ва заҳрҳои гуногун вориди он мешавад. Дар натиҷаи нопухта хӯрдани он инсонро заҳролуд месозад. Аммо агар дар бораи фоидаҳояш гӯем, хӯрдани он боиси боқувват шудани иммунитет мешавад ва дар таркибаш витаминҳои А, Б, С-ро дорад. Аммо ба хотири заҳролуд нашудан ҳатман бояд онро пухта бихӯред. Вале мо фоидаҳои ҳар меваро нахоҳем гуфт. Дар давоми барнома шумо мебинед ки чӣ қадар ғизоҳои хатарноке дар дунё вуҷуд дорад. Садафи хунӣ. ҳайвоноти дарёӣ хӯроки хубе барои мардум мебошад. махсусан мардуми Чин, Ҷопон ва Корея аз ин хӯрокҳо бисёр истифода мебаранд. Аммо касоне ки мехоҳанд садафи хунӣ бихӯранд, бояд хуб эҳтиёткор бошанд, зеро хеле хатарнок аст. фикр мекунам ки лозим нест ки ин кишварҳоро бигӯем, зеро танҳо кишваре ки мардумаш ҳар чизе мехӯрад ин Чин аст. Садафи хунӣ дар шаҳри Шанхай, Чин бисёр истифода мешавад. агар тарзи тайёр кардани онро ба шумо бигӯем, хеле ҳайрон хоҳед шуд, зеро на онро дар равған мепазанд ва на дар оташ, фақат онро меҷӯшонанд. яъне мардуми Чин ин ҷонварро зинда мехӯранд. онро шумо худатон дида метавонед бубинед ки онҳо чӣ гуна баъд аз пошидани лимӯ ҳаракат мекунад. ҳарчанд ба хотири хӯрдани ин ҷонвар мардуми зиёде ба беморхонаҳо бурда шуданд, аммо чиниҳо ҳанӯз ҳам барои хӯрдани ин ғизо майлу рағбати зиёд доранд. ҳаштпо. ҳатман шумо ин ҳаштпоро шунидаед, зеро дар филмҳо ва филмҳои тасвирӣ зиёд дида мешавад. аммо чизи ҷолибтар ин аст ки мардум ба хӯрдани ин ҷонвар майли зиёд дорад. бисёриҳо бо хӯрдани ин ҳайвон дарҳол мурдаанд, аммо боз ҳам ин ҷонварро мехӯранд. агар бо ин суханон бовариятон намеояд, пас ин духтарро бубинед ки мехост ҳаштпоро бихӯрад, аммо ҳаштпои зинда ба хулосае омад ки худаш ӯро бихӯрад. ба ҳамин хотир ашқҳои ин духтар рехт, аммо бо ин ҳол ҳам ҳанӯз ин ҳайвонот дар ошхонаҳои Чин дида мешавад. шумо бо дидани ин ки ҳаштпо дар табақи шумо ҳаракат карда истодааст, дигар як ҳафта ғизо нахоҳед хӯрд, аммо мардуми ин ҷо ҳаштпоро бо завқи зиёд истеъмол мекунанд. сари маймун. дар кишварҳои мисли Чин, Ветнам ва Индонезия ғизое хӯрда мешавад ки бо шунидани он мегӯед, ман 4 рӯз чизе намехӯрам, зеро он чизе нест ба ҷуз сари маймун. бале, мардуми ин ҷо сари маймунро мехӯранд, он ҳам хом. баъзе ошхонаҳо тавре ҳастанд ки бо ҷудо кардани сари маймун онро далҳор ба табақ мегузоранд ва ба пеши муштариён меоранд. муштариён бошад онро бо иштиҳои том мехӯранд, зеро мардуми ин ҷо мегӯянд ки хӯрдани сари маймун на танҳо имрӯза, балки солҳост ривоҷ дорад. хеле аҷиб аст ки ин мардум бо вуҷуде ки медонад
медонанд ки хӯрдани ин чизҳо барои онҳо 1001 зарар дорад, боз ҳам онро мехӯранд. Аз он ҷо ба хулосае омадан мумкин аст ки мардум парвои бемор шудани худро надоранд, балки мақсадашон паҳн кардани бемориҳо дар тамоми дунёст ва ин корро ҳам кардаанд. Умедворем ки аз ин навори мо шумо лаззат бурда бошед ва агар бале, пас ба мо як лайк монед то мо дар оянда чунин наворҳо барои шумо омода созем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки шумо медонед, дар комментарие ки ма закрепид мекунем ҳамеша ширкати 1x барои шумо беҳтарин фурсата фароҳам овардагай. шумо метавонед азизу пас на танҳо аз ҷангҳое ки ҷангоҳарон мекунанд тамошо кунед ва ҳаловат баред, инчунин дар ҷангҳои онҳо шумо метавонед пул кор кунед. барои ин кора кардан шумо дар ссилкаи дар комментария будагӣ метавонед регистратсия мекунед, промокоди некара истифода мебаред, 5000 рубл барои депозити аввал ба шумо бонус метиҳам ва ona шумо метавонед дар депозити аввал истифода баред. маълумоти бештар дар комментария закрепид кардаштаги. Акула яъне наҳанг. Агар дар бораи Исландия суҳбат кунем, он як кишвари бисёр зебост, аммо мардуми ин ҷо чизҳоеро мехӯранд ки мо наметавонем ҳатто ба он фикр кунем. Зеро хӯроки дӯстдоштаи ин одамон акула яъне наҳанг мебошад. Бале, ин хӯрок дар ҳақиқат ҳам аз акула тайёр мешавад, аммо он ба тарзи ғайриоддӣ пухта мешавад. Вале наҳангро шикор карда, онро пора-пора месозанд ва баъд онро тӯли 7 рӯз дар зери замин нигоҳ медоранд ва сипас тӯли 4 ё 5 моҳ онро дар ин шакл нигоҳ медоранд. Агар баъд аз 4 ё 5 моҳ ин берун бароварда шавад, ҳатто наметавонед ба он наздик шавед. ҳоло бинед ки ин мардум ғизоҳои бадбӯйро чӣ қадар бо иштиҳои том мехӯранд. зеро гӯште ки 4-5 моҳ ин гуна нигоҳдорӣ шавад, аз заҳр камтар нахоҳад буд. аммо ин гапҳоро ба ин одамон гуфта намешавад. онҳо хӯрдани акуларо дӯст медоранд. масалан, ин мард машғули хӯрдани акула аст. моҳии дамкарда. оё то ҳол дар бораи ин моҳӣ чизе шунидаед? ин моҳӣ хатарноктарин моҳӣ дар дунё буда, дохили он пур аз заҳр аст. аммо ба гуфтаи мардуми ҷопон, онҳо ин моҳиро чунон дӯст медоранд ки ҳар 2 ё 3 рӯз баъд барои хӯрдани ин моҳӣ меоянд. хатарнокии ин моҳиро метавонед аз ҳамин ҷо бифаҳмед ки танҳо барои буридани он ошпазӣ махсус лозим аст ки барои пухтани ин моҳӣ маҳорати хос дошта бошад. аммо агар як инсони оддӣ онро пухта ба назди шумо орад, пас инро бидонед ки шумо зиёд зинда намемонед. барои ҳамин ин хӯрокро танҳо ошпазоне пухта метавонанд ки аз тарафи давлат иҷозат дода шудааст. гуфта мешавад ки як тои ин моҳӣ чунон заҳре дорад ки метавонад то 30 нафарро ба осонӣ бикушад. панир. бо шунидани номи панир даҳони мо об мекушояд, аммо панире ки мо дар борааш суҳбат мекунем, бо шуниданаш шояд аз хӯрдани панирҳои оддӣ ҳам даст кашед. зеро ин панир италиявӣ буда, ҳамчун хатарноктарин маҳсули ширии ҷаҳон шинохта шудааст. ин панир аз шири гӯсфанд истеҳсол карда мешавад. барои истеҳсоли он ширро тӯли чанд рӯз ин гуна нигоҳ медоранд, ба хотире ки ҳашароти мухталиф тавонанд дар дохили он тухм монанд. пас аз он дар як утоқи торик ки ба он ҷо нури офтоб нарасад, 3 то 4 моҳ нигоҳдорӣ мешавад. дар ин муддат ҳар гуна ҳашаротҳо дар дохили он ба киримкунӣ сар мекунанд. ба хотири хатарнокшавиаш тавлиди ин панир боз дошта шуда буд, аммо ҳанӯз ҳам дар бозори сиёҳ нархи хеле баланд дорад ва муштариён бошад онро харидорӣ карда бо шавқи зиёд истеъмол мекунанд. авокадо. бояд гӯем ки авокадо меваи дӯстдоштаи мардум дар ғарби Ҳиндустон аст, аммо мардуми зиёде ба хотири хӯрдани он фавтиданд. дар ин дунё баъзе меваҳое ҳастанд ки бо хом хӯрдани онҳо инсон бемор мешавад. авокадо низ яке аз ҳамин меваҳост. мардум медонанд ки бо хом хӯрдани авокадо бемор мешаванд ва онро танҳо дар вақти пухтанаш хӯрдан имкон дорад, аммо агар касе онро хом бихӯрад, оқибати хубе нахоҳад дошт. дар таркиби он моддаҳои заҳрноки зиёд вуҷуд доранд ки агар инсон 1 соат бас аз хӯрдани он ба беморхона наравад, пас мушкилиҳои зиёде ба пеш меояд. меваи ситорагӣ. мевае ки ҳоло мехоҳем дар бораи он ба шумо бигӯем, эҳтимолан шумо боре ҳам нахӯрдаед. меваи ситорагӣ ё карамбула хеле хатарнок аст. касоне ки гурдаи солим надоранд, ба хӯрдани ин мева ҳатто набояд фикр кунанд. зеро дар як таҳқиқ маълум шуд ки одамони зиёде ба хотири хӯрдани он ҷони худро аз даст доданд. баъд аз таҳқиқи бештар маълум шуд ки ин мева танҳо барои касоне хатарнок аст ки гурдаҳои солим надоранд. баъд аз хӯрдани он аввал меъдадар мешаванд, баъдтар дарди он зиёд шудан мегирад ки тоқат карданаш хеле мушкил мешавад. ба ҳар ҳол касоне ки мушкили гурда надоранд метавонанд ин меваро бихӯранд. агар шумо ин меваро хӯрда бошед, пас фаромӯш насозед ки дар комментария ба мо нависед.